дуруд дӯстони гиромӣ, рӯзи 3 сентябр озмунҳои ҷумҳуриявӣ дар соҳаи маориф ҷамъбаст гардид ва Сулаймони Абдуқаҳҳор, муаллими калони кафедраи физикаи умумӣ ва технологияи материалҳои донишгоҳи давлатии Кӯлоб, ҳамзамон муаллими фанни физикаи мактаби президентии шаҳри Кӯлоб дар озмуни ҷумҳуриявии муаллими сол 2023 ғолиби кул гардид ва бо диплому маблағи пулӣ сазовор гардид. Устод муборак шавад. озмун чӣ гуна сурат гирифт ва рафти озмун як чанд сухан мегуфтед? озмун дар як ҳолати хуб гузашт ва вазири маориф валими ҷумҳурии Тоҷикистон бевосита пайваста аз рафти озмун худашон назорат мекарданд ва он аъзои ҳакамоне ки буданд аз донишгоҳи ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб карда шуда буданд ва мо омӯзгорон 7 шарте ки дар низомнома баррасӣ карда шуда буд, он шартҳоро бо навбат гузаштем ва ҳар як шарте ки дар ин озмун мегузашт, доварон одилона рафтор менамуданд ва баҳои ҳар як шартро гузошта дар шоҳидии худамон ҷамъбаст мекарданд ва бо шарти дигар бо шарт шинос намуда бо шарти дигарро мо месупурдем ва ин озмун тӯли 3 рӯз идома ёфт ва дар рӯзи 3 сентябр рӯзи омӯзгорон аст дар кохи суруш бо вазири маориф валими ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Саториён ин озмун ҷамъбаст гардид ки ман тавонистам он истеъдод ва малакаи касбии худро дар озмун нишон диҳам ва ғолиби омӯзгори соли Тоҷикистон 2023 шавам. Албатта дар инҷо як нуқтаро қайд карда мамоид аст ки маҳз он донишҳое ки ман омӯхтам, ин аз ҳамон донишгоҳи давлатии Кӯлоб буд ки ман худ хатм кардаи донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллои Рӯдакӣ соли 2010 тибқи квотаи президентӣ ба факултаи физика математика дохил шуда, факултаи мазкурро ва донишгоҳи мазкурро соли 2015 бо диплом аъло хатм кардам. Албатта дар инҷо саҳми устодон хеле зиёд астанд ва маъмурияти донишгоҳ ки барои таълим, барои як дониши мукаммал гирифтан дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб тамоми имкониятҳо ва шоидҳо аст ки омӯзгорони пуртаҷриба ба мисоли зиёд астанд. Мо метавонем устод Ғаффор Сатторов ва устод Баротов, муаллимаи Меҳрубон Арабова ва дигар садҳо омӯзгороне ки дар инҷо фаъолият дорад ибрози назар кунем хуб мешавад. Саломат бошед. Хуб, дар бораи шартҳое ки масалан дар озмун буданд, як кӯтоҳ мегуфтед ки кадом шартҳо? Дар озмун 7 шарт буд. Шарти аввал намоиши таҷрибаи корӣ буд, яъне омӯзгор чӣ дастовардҳо дорад, яъне чӣ гуна мақолаҳо, китобҳо нашр кардааст, шогирдон дар кадом олимпиадаҳо ҷоиби соҳиби ифтихор. Ва шарти дуюм ин ҷаласаи падару модарон буд, яъне ҷаласаи падару модарон гузарониш. Ва шарти сеюм дарси конкурсӣ аз рӯи ихтисос буд. Шарти чорум соати тарбиявӣ буд. Шарти панҷум кор кардан бо компютер. Шарти шашум ин санадҳои меъёрии ҳуқуқии соҳавӣ буд ва шарти ҳафтум таҳлили дарс буд. Яъне аз рӯи 7 шарт гузарониsh ки ҳар як шарт бали муайян дошт. Барои масалан барои дарси конкурсӣ аз 0 то 90 хол гузошта мешуд. Дар мактаби президентӣ чанд шогирди шумо то имрӯз масалан дар олимпиада иштирок карданду сазовори ҷойҳои намоён шуданд? Дар мактаби президентӣ шогирдони ман дар 3 соли охир дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ 17 нафар мебошанд ки 4 нафар медали нуқра ва 12 нафар бо медали биринҷӣ соҳиб шуданд ва ҳамзамон дар озмуни ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат аз даври шаҳрӣ 17 нафар, дар вилоят 5 нафар ва дар ҷумҳурӣ 4 нафар ҷойҳои ифтихориро насиб шуд. Ҳамзамон аз фани физика? Бале, аз фани физика. Ва ҳамзамон низ дар фаъолияти корӣ, албатта ман ки худ омӯзгор будам, аз соли 2012 касби омӯзгориро пеша карда будам. Дар баробари он ки таҳсил мекардам, боз ба фаъолияти омӯзгорӣ машғул будам. Дар тӯли 11 соли фаъолияти корӣ ман зиёд аз 6 шогирдонро дар ҳаракати олимпӣ ва дар олимпиадаҳои гуногун омода кардам, чӣ аз донишгоҳ бошад ва чӣ аз мактабҳои миёнаи шаҳру деҳотии Кӯлоб. Фаҳмо. Хуб, дар масъалаи мукофотпулӣ ҳам сазовор шудед. Оё гуфта метавонед ки масалан аз ҳамон чӣ қадар маблағ буд ва омадед аз ҷониби ҳукумати шаҳри Кӯлоб ҳам
қадрдонӣ шудед? дар бораи ҳамин қадрдониҳо мегуфтед? аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои шахсоне ки ғолиби омӯзгори соли Тоҷикистон мегардад бо маблағи 30,000 сомонӣ тӯҳфа гирифта мешавам. Ман аз дасти муовини сарвазир Матлубахон Сатторён гирифтам ва боиси хурсандӣ аст ки раиси шаҳри Кӯлоб муҳтарам Назарсодо Бахтиёр бо маблағи 50,000 сомонӣ барои ғолибият дар ин озмун бо мукофототи пулӣ ва ифтихорнома қадрдонӣ карда шуданд. Сарбаланд бошем. Хуб ба омӯзгорони ҷавон, ба хонандагоне ки айни ҳол моро мебинен чӣ гуфтанӣ дорен? Ман тавсия ба омӯзгорони ҷавон чунин аст ки албатта касби омӯзгорӣ касбе аст ки пур аз ганҷинаҳои ҳикматдор аст ва касби пур аз шараф аст ки албатта имрӯз баъзе бархи омӯзгорон камбудии маошро, ночиз будани маошро албатта онҳо пин медоранд. Ман гумон мекунам ин фикр хато аст ва онҳо албатта ҳар як ҷавоне ки имрӯз омӯзгор мешавад албатта касби худашро дӯст ва ҳамин инсон агар касби худашро дӯст дорад, сидқан меҳнат кунад ва нияти нек дошта бошад, самараи хуберо ба бор меорад. Ва ҳамин ман нияти нек доштам ки албатта он донише ки кӯчаке ман дорам илм баҳри беканор аст. Албатта ман олими рус як сухани зебо мегӯяд ки омӯзгори ҳаққӣ ҳамон омӯзгоре ҳаст ки дониши вай дониши хонандагон аст ва он донише ки ман имрӯз омӯхтесам ва меомӯзам барои он сарф мекунам ки то шогирдони ман то он насле ки имрӯз мо тарбия мекунем рақобатпазири ҷомеаи ҷаҳонӣ бошад, як шахси мукаммал шавад ки дар оянда ҳамин донише ки мегирад дар ҳаёт, дар рӯзгор, дар истеҳсолот истифода барад. Бале. Дӯст саломат бошед. Дӯстони гиромӣ, ҳамин чиза бояд зикр кунем ки соли гузаштаам устод Сулаймони Абдуқаҳҳор соҳиби ҷоизаи давлатӣ шуданд. Яъне мукофоти давлат, ҷоизаи давлатӣ барои олимону омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маърифӣ мон дар ин ҷоиза иштирок карда диплом ва маблағи 20,000 сомонӣ аз дасти пешвои муаззами миллат гирифтем. соли гузашта буд? Бале, соли 2022. Саломат бошед, зинда бошед. Мо ба шумо барор мехоҳем ва ҳар он нафаре ки моро мебинад, ҳар он омӯзгори ҷавоне ки моро мебинад бояд ин гуна устодонро ҳамчун намуна дар фаъолияти худ интихоб кунанд ва корҳои назаррасеро дар соҳаи маориф анҷом бидиҳанд. Саломат ва сарбаланд бошед.